салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Touch Channel ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонони филми ғунчаҳои захмӣ гукчи акылдиз ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Touch Channel обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. фасли тирамоҳи солҳои 1992 3 октябр дар шаҳри Синоби Туркия яке аз ҳунармандони турк бо номи Гукчи Акылдиз ба дунё меояд. Гукчи Акылдиз аз хурди шавқавази ҳунармандӣ дошт ва ҳатто ӯ аз синни соли хурде буд ки аввалин бор дар яке аз силсила филмҳои ба номи Бутатан ба Артан ба тахаллуси шайба нақшофарӣ кардааст. гукчи Акылдиз дар ин синни соли хурдиаш ба олами синамо ворид шуд ва дар назди ҳамагон дӯстдоштатаринҳо гашт. ӯ ҳанӯз дар синни сесолагӣ буд ки оилаи онҳо ба шаҳри Истанбул мекӯчанд ва гукчи боқимондаи ҳаёти кӯдакиашро дар он ҷо мегузаронад ва лисеи Султангадиро бо муваффақият хатм мекунаду ба донишгоҳи театрӣ дохил мешавад ва таҳсилашро дар он ҷо давом медиҳад. гукчи Акылдиз дар оила сеюми фарзанд мебошанд ки онҳо дар оила ҳамагӣ 4 фарзанданд. ҳунарманд ҳеҷ гоҳ намехост ки аз дунёи силсилафилмҳо берун равад, аммо дар пеш ӯ инчунин дар мактаб таҳсил мекард. барои ӯ нақшофарӣ кардан дар филмҳо хеле душвор буд, аз сабабе ки ӯ дар мактаб таҳсил мекард. ва бар замми ин душвориҳо ӯ ин роҳро давом медиҳад. ӯ ҳеҷ гоҳ намехост ки ин ҳунари волиашро тарк кунад ва бар замми ин ҳамаи душвориҳо ӯ муваффақ шуд ҳунарнамояшро дар силсила филмҳо ва филмҳо идома дод. гукчи Акылдиз солҳои 2002 дар синни 10-солагиаш аввалин бор дар силсила филми Буртутан Баҳар ба характери Шайма нақш офарид. соли 2017 буд. гукчи Акылдиз дар давоми наворбардории филме буд ва дар ин байн ӯ бо яке аз ҳунарманди дигаре ки бо ӯ дар як силсила филми машҳур Киргиз Шеклер нақшофарӣ мекард оиладор шуд. ва аз ин байн онҳо дери нагузашта соҳиби фарзанд мешаванд. филмҳо ва силсилафилмҳое ки гукчи Акылдиз нақшофарӣ кардааст. гукчи Акылдиз соли 2002 дар силсилафилми Фирлар дуниясӣ нақшофарӣ кард. соли 2003 бошад дар филмҳои Буюк Муҷре Кучичмуҷ ва дар филми Чироғларти нақшофарӣ кардааст. соли 2004 ва 2005 дар филмҳои Буюк Булучман ва дар филми Бешенги Боюд ҳунарнамоӣ кард. солҳои 2006 ва 2007 дар филмҳои Эзогели, дар филми Parlatlикlar Ардинда нақшофарӣ кардааст. ва соли 2008 дар филми Гезенист нақшофарӣ кардааст. ва инчунин худи ҳамон сол, яъне аз солҳои 2008 то охирҳои соли 2010 дар силсила филми Коллама нақшофарӣ кардааст. соли 2011 бошад дар филми Ҳаят давам эдер нақшофарӣ кардааст. солҳои 2012 дар филми Кутюи Ёлғу нақш офаридааст. ва аз соли 2013 то соли 2014 дар филми Фатиҳ Ҳарбия нақшофарӣ кардааст. ва инчунин аз соли 2015 сар карда то соли 2018 дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи Киргиз Шеклер ҳунарнамоӣ кардааст.